салом тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. Чӣ хел вақт, чӣ хел моҳҳо, солҳо тез мегузаранд. Ба фикрам дина ба қарибӣ буд ки ҳамин хел видеои ангуру, анору, хурмою ҳамин хел тармеваҳои шумо нишон додек будам каналам. Ман аллакай 1 сол гузашт мо бо Тоҷикистон ба омдим. Мана аноро оли пухта рестешони мо поин ба боғ бафромдим. Мана ангуро имсол рости гап ангуро ҷудо ҳам нах шудааст. Вай сол тостагиш бисёр буд, имсол кам. Мана михел ангур раса хушрӯ бисёр ҳосили нағз додагӣ. Ин каду, мана инҳо каду полностью. Инҷа полный боғи анор. То ким гуҷоя. Инҷа ҳамаш анор. Ин болош ҳамаш ангур. Мо боли картан даштим. Ясмин ки? Мана Ясмин. Ами ангура канда тегтос. Мана хе ангура шохаш то поина фромдас. Поинанда гов, гусола, гаштас алаф хода. Инҷа гусолча. Алаф ходас. Это моё! Тоҷикистона ҳамеша аз мебинам ки серию пури тармевава ҳози бо ва як шодим холодильника ангуру, анҷиру, себу, шафтолу як гала. Не исифа видео гирифтасям. Ҳозир анҷир мехӯрим. Набе. Ин эша тоза куним як бор биё. Не фу не, ин ҳам ту нӯгаша мехел. Мана анҷирои нас. Ким анҷир овардааст намедонам. Мана ҳама меваҳо анҷира наз мебинам. Бозорба ваянда панҷшанбенда 10 сомони келоша фурӯхтост. Мана мехел нағзаша 10 фурӯхтост. Сали мехел варени борёша 8-5 мехел фурӯхтост. Иштиҳои софмова. Мо ҳозир анҷир мехӯрим. Персикки, шафтолуки. Салом тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз мо хонава омдак будем меҳмонива. 2 ҳафта боз ҳавои софи Тоҷикистона нафас кашида гаштим. Мана инҷа биндан чӣ хел дарахти ҷигда мегӯем намедонам. Ҳама чиз мегуфтаст ё ҷигда мешавад. Ҷигда. Ҳамин хел чал зада гаштим меҳмонӣ. Айн тараф рафта. Ҳаво нағз шабода хайрат ҳавои гарми сахт ба наомдим. Уже август ҳаво нормально шудагӣ. Салхин фромдагӣ. Хе гарми тасфонои сахт нест. Фақат 2 рӯзми 3 рӯз 39, 38 шуд. Абед ба ҳамин ҳама високи ваяш. Дигар ҳаво гарм шудагиш не 35, 36. Мана инҷа гулои рӯи ҳавлинон қаламфуроша калон шудааст. Ин қаламфуроша чинда раси 1 гром рафтан накор. Бичи. Ин ҳавли поина гулаш. Садбарг вай сол болонда буд агар донитон. Имсол поин бафуровардиан садбарга. Мана қаламфур. Ин тараф як қатор поин қаламфурдаст. Сони райҳон. Ман хе намошонгул. Инҷа об мондагӣ. Ман инҷа намай хел қавати алафба мондаст. Ин намедонам худи пальма боен. Гул. Оби кран. Дар грандагӣ. Бочқаи гулҳа инҷанда. Шумо ман нишонтиям. Мана инҷа вая широндаги будан алоея. Ин алоея ман ин дута шохаш гул кадаги буд. Ҳамин хел хушрӯ гул кадаги буд. Тамом шуд. Тез як бор гул мекунад ку. Ина мехича гул мегуфтим. Инаш бо ишланг аз дуюм кран омдаги бо. Ман ин гулои калона номаша намедонам чизе. Ман ин дарахти сирен буд. Имсол хуш шудааст. Болонда буд. Боло поин ба гирифтим. Ҷош али шудам ба хушк шудааст. Ҳозир ман ҷоша нишон медиҳам. Не ҷоша уже сахт кардиам.
Мана ин болояваяш гулош мехи калон шуда, баланд шуда рафтаст наоборот. Мана иҷанда буд сирен. Ҷош манаваяш холе. Гирифтам ба онҷо поин ба хуш шудааст. Ин асосан манам гулои калон даст болонда. Скажи привет. Ясмин. Ясмин авхотои нормальни анимоя намехӯрад, как всегда. Вай гуфтост макарон ҷошонда те гуфтост. Анҷа макарона ёфтааст. Дуни коса ва андохта микроволновка мондааст. Бечи. Баъзе якта макарон ҷошонда тим плитка дар гирандам. Плитка гарм шуд. Ясмин, смотри. Скажи привет. Нет? Не скажешь? Инҷа ҳозир посудаҳоро ҷобаҷо кунем. Мана ин средствоя ман Россия заказ кардак будам, Феберликанда. Гирондам 3-4. Худам ба хона ва манами сиёшам ҷудоям нағз будааст. Кани шудме? Плиткат гарм, Ясмин? Аралаш мекуниме? А? Гарм вай, монози ҷӯшад? Хорошо? Тайёр шавад мехӯрисони? Ҳамун косаваме? Куҷова? Имрӯз сана 21 август. По-любому ин видео буродам баъди 1-1.5 моҳ мебурод, чунки инҷа интернет нормални не. Имрӯз градус Тоҷикистонанда 28-30. Хеле салқин. А так пагоҳ бо 32-33 мешад. Имрӯзу дина хеле салқин шуд. Ҳаво неки нағз, мехе ягонҷо вай ба обед ба чаздан равиям, хеле приятный шамоли хеле салқин. Муроҷон, скажи привет. Привет. А мы скоро в Нижневартовск уедем, да? Да. Ты скучаешь? Да. Ином даскем ҷанда. Хочу бибишу, Талошу и своей бабушке. Молодец. Всё, сниму. Ох ты, Муроҷон айкадос. Тренировка кадос. Мана видеова гир гуфт. Видео гирифтося. То макаронова ҷӯштана? Побыстрее. Вот. Ногами. Ух ты, молодец. Всё?